ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷ. дӯстони азиз, боз дар имҷо навор якчанд намуд хонаҳои нав роӣ кардам ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо давомхали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маърамат сурат маълумотша дар WhatsApp имо экран буда роӣ кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имҷо навор аст хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи шаҳри Бохтар, аз территорияи ноҳияи Вахш, аз шаҳри Ваҳдат, аз территорияи Рӯдакӣ, Ҳисор ва территорияи Душанбе ва дигар территория ҳастанд ки бо нархҳои арзон ва ҳамчунин квартираҳои фурӯшӣ аз шаҳри Бохтар, аз шаҳри Душанбе, аз территорияи Кӯло ва хонаи фурӯшӣ аз территорияи Рӯдакӣ ва аз Регарам ҳастанд ки квартираи фурӯшӣ бо нархи арзон. خب کورس امروزه باشد 1000 روبل برابر است به 160 درهم. ما باشد نوار امروزه را سر میکنیم، ما رفتیم تا آخرش تماشا کنیم. دوستان عزیز، شخصانی که میخوان که با تاجیکستان با روان کردن یک کمپانی گروزاپروس خوبی رو با شما توصیه میکنیم که کمپانی یکای خوب یکا بروی شما رو از تریتوری مسکو رو جمع میکنن و با تریتوری دوشنبه همه گوشش آورده میرسونن و این چونی 25 تا ناحیه تریتوری ختلون، شهر بختار، ووسه، کلوب، دنغره، اوبشین، کالخوزوبود уяли обшин 25 та ноҳияҳои хатлон оварда мерасонанд. Якуним компания аст ки ба хатло ба ҳама ҷош бор ва дигар хеле дигар компаниҳо территорияи Кӯлоб ва дигар территория намераванд. дӯстони азиз, ду та шаҳр мебарам мақсад ки территорияи Душанбе ҳамаи гӯшаш, Ваҳдат, Ёвон, Ҳисор, обшин ҳамаи ноҳияҳош ва территорияи хатлон ҳамаи гӯшаҳош оварда мерасонанд. бо мошини майда доранд ки метавонанд ки бори мошини майда карди борои шуморо аз ҷои кортон ва аз ҷои хонатон рафта гиранд. аз территорияи Москва ва Московская област бора қабул мекунанд. агар шумо аз номи кадари мо гап занем ба шумо скидка ва арзон мекунанд. се та рақам аст ки ҳар се рақамошро кор мекунанд ва ҳар сешда имо WhatsApp пайваст дорад. гурузаперовская акай ёқуб компания боварӣ аст, марбут ба шумо тавсия метиҳем. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. якум квартираи фурӯшӣ имрӯза аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Турсунзода дар 5 микрорайон пеши бозорча лаби роҳ ҷои беҳтарин. як хонага квартира аст ки дар 4 ошона қарор дорад, 35 квадрати метр. бо об свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни. дӯстон азиз, ремонтҳои хона хуб аст, барои зиндагитон 100% мешавад. пеши балниса, пеши мактаб, садик ва бозорча мега дар пеши хона аст. хона тайёра медорем, фақат зиндагӣ мекунем. баъзе суратҳои ошхона баня шунасен ки хонаҳо мегӯяд ҳамаш тайёр аст, мақсад ки ошхона баня ҳама чӣ дорад, ҳамаш якҷоя 100%. дастрош намегӯяд пул дар кош намега мефурӯшад бо нархи 150 000 сомонӣ ки боз муомила мекунам. просто намега бемор дорем мега мақсад ҳами квартира бо нархи арзон фурӯхтесанд. 35 квадрат дар 4 оша доми 4 ошона ҳамагӣ бо нархи 150 000 сомонӣ. шахсоне ки мехаранд мега бо арзон мекунад, ҷош ҷои бениҳоят хуб мегӯяд, мақсад балниса, мактаб, садик, бозорча ва дигар мағозаҳо дар пешаш. ин ҳамин рақамҳои мегафони соҳиб шуда ки 24 соат кор мекунад. дӯстон азиз, метавонед ки аз ҳамин рақамҳо бештар маълумотша гиред. аз Регар квартираи фурӯшӣ 5 микрорайон Марамат тамос гиред. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. дуюм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Вахш, дар райони Вахша мега соҳиб маълумоти аниқша мега тариқи телефон худашон метиҳанд. 4 сотиқ замин масод аст ки 4 дар хона кардага. дӯстон азиз, ки об свет чам аст, фақат мега хонара ранг губорш мондага, дига ҳамаш кадага. хонаи навсох фақат ранг губор мондага, дига дар треза, шкатур монтаж ҳамаш кадаги тайёр аст. гирди хона пол ниход маҳкам, обсад ва якчанд намуд дарахтонам дорад. дастрош намегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 160 000 сомонӣ ки боз муомила дорад. 160 мека доме ки мегирам савдо мекунем. ин ҳамин рақамҳои билайни соҳиб шуда ки 24 соат кор мекунам. метавонед ки аз ҳамин рақамҳо бештар маълумотша гиред. хона тайёра, фақат як ранг бор мекунед, тамом метавонед зиндагӣ мекунед. аз ноҳияи Вахш, территорияи райони шуда. бештар маълумотои пурра ҳамин рақамҳо дар занг занед, шумо да фаҳмонда метиҳанд. дӯстони азиз, шумо да магар хали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, ягон мошин, ягон техника, ягон маҳсул, ягон хонаҳои иҷора, чизе ки барои реклама бошад, маърамат роӣ кунед, мо фурӯшта рекламада мегузорем. аз шумо хоҳиш лайкҳо нагузорем, фаромӯш накунед ва силикаи навори моро дар васаи мотон позитсияш кунед. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар пойтахт, дар райони Фирдавсӣ, дар кӯчаи Гулбутада.
ҳамагӣ 2 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 5 дар хона кардагӣ астае ки хонаи дуошона. Инам хеле сайстар, инам хеле хонаи тайёр бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. об, свет, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни ва канализатсия ҳамаи шароитош ҳастае. хоб ягон маълумотош агар нофаҳмо ки боша бо худтон занг зада бипурсед. ремонтош ремонтҳои замонавӣ ҳастанд. нархи хона мегӯяд нархи коттедж мегӯяд 460 бо арзон мекунем ва рақамҳои мегафони соҳибшон. нархи хона чӣ хеле гуфтум 460 000 сомонӣ ҳастае ки савдо мешавад. тоқа сум мегӯяд алиш палиш нав шахсоне ки аз территория душанбе поёни корбон кӯчаи гулбута агар ки хонахар ки боша ина хона дуошона коттедж 80 сумош мегӯяд бо арзон мекунем. бештар маълумота аз соҳибашон гирем. аз куҷоида ки ба шумо хона замин квартира ки лозим бошад дар комментария нависед. мо агар ёфтем якум шумода пешкаш мекунем. фақат шумо дастгиртона фаромӯш накунед лайкотона гузоред. мегзарем ба чорум квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри кӯлоб дар 10 микрорайон пеши натайр устод мега соҳибуш. шаҳри кӯлоб 10 микрорайон доми 37 пеши натайрус. духонага квартира астае ки дар якум ошона қарор дорад. 40 квадрати метре бо об свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис дорад. хона мега ҳам вариантҳои алишам дора, ҳам фурӯшам. кадоме агар сумка дегирад нархаш мега 185 бо арзон мекунем. кадоме ки агар алиш мекуна ягон хонаи заминӣ аз территория душанбе ё ки ягон домои навастройкам боша мега болиш мегӯяд пула метиҳем. ба хонаи заминӣ агар боша алиш мекуне ё ки ба ягон квартираи навастройка болиш мегӯяд сум метиҳем. хоб шахсоне ки мехарид рақамошон рақамои тисел кор мекунад метавонед ки бештар маълумот гиред. квартира дар шаҳри кӯлоба ҷои хуба мегӯяд пеши натайрусай наздикиш да мегӯяд мактаб ҳама чӣ ҳастае. марамад бештар маълумота аз соҳибашон гиред. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри ваҳдат дар пушти молбозори нав гуфтагӣ астаи соҳибшон. шаҳри ваҳдат шаҳраки нуъмон розиқ пушти молбозори навда 5 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёр астае ки як калидорча обсед гидаш маҳкам маҳаллаи навай мега хона тайёра медорӣ фақат зиндагӣ мекунӣ. нархаш мега 220 000 сомонӣ астае бо арзон мекунем ки 220 савдо дорад. хонаи навсохт ҳамин хонаро рости гап клиентош бисёр не ки камтар нарх навошон тоғри нагирифта. агар ягон харидори аниқ наличи боша мегӯяд муомила карда арзон метиҳем. шахсоне ки аз ваҳдат хонахар ки боша ина хонаи арзон бо 80 сумош мега арзон мекунем. ҳамаи шароитош мегӯяд муҳайё бо дарахтои мевадиҳанда шудагӣ аст. гирди хона полни ход маҳкам. хоб ин ҳамин рақамҳои соҳибшона бисёр соат кор мекунад. шахсоне ки мехарид маҳрамат занг занед. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ астае аз территорияи шаҳри хуҷанд астае ки аз хуҷанди бостонӣ дар 33 микрорайон. духонага квартира астае ки сехонагаш кадагиан дар 4 ошона қарор дорад. 60 квадрати метре доми 4 ошона дӯстон азиз. духонага сехонагаш кадагиан дар 4 ошона доми 4 ошона 60 квадрати метре. ремонтош ремонтҳои хуб мега нав кадаги астае. обсуд астае ошхона, ҳоҷатхона, баня, кухни ва хоб банк, мағоза, мактаб чизои лозимӣ дар наздикии шаҳр дар 33 микрорайони шаҳри хуҷанди бостонӣ. хона мегӯяд бо баъзе чиҳош мегӯяд мефурӯшем. хайр ремонтош тайёр ҳамаи шароитош ҳастае. нархи квартира 290 астае ки бо 80 сумаш мега муомила карда метиҳем. омада мегӯяд аз пеш биро мега маъқултон шед 80 суми квартира мегӯяд савдо муомила дорад. хоб ин ҳамин рақамҳои тисели соҳибашона. шахсоне ки аз хуҷанд квартира хар ки бошед маҳрамат занг зада бештар маълумотҳои пурраша гиред. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар территорияи душанбе дар ноҳияи рӯдакӣ маҳаллаи навбунёд рӯпаҳори заправкаи фирӯз мега соҳибшон наздикии бозори мактаб ва дигар чизо то сентра мега 10 минут роҳ. 3 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 4 дар хона кардагӣ дӯстони азиз ки об свечам аст. хонаи проектҳои нав аст ки хонаҳои нав кардагӣ аст. хонаи навсох хона мега наздикии бозор дар роҳи калон заправка хай ремонтош дӯстони азиз хай яъне камтарак мондагӣ аст. дигар ҳамаш кардагӣ аст.
хай бештар маълумотша асоиба шуда ҳуҷҷатҳошам 100% буда нархи хона 146 та боз муомила мешавад. дар тиреза ма часпондагӣ аст хона мегӯяд ремонт дорад яки баъзе корош мондагӣ аст 146 000 сомонӣ нархи хона аст. бо ин нарха мегӯям мақсад бо савдо мекунем шахсоне ки аз рӯдакӣ мехарен наздикии заправкаи фирӯз набуда бо савдо дорам маромад занг занед. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри бохтар дар пеши литсеи туркӣ яъне кривой дабадурум ориентир литсеи туркӣ кривой доми хуб. сехонага квартира аст ки дар шашум ӯшӯна қарор дорад 55 квадрати метр. бо све таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кухонӣ дорад. дӯстон азиз духонага аст ки сехонагаш кадагия евроремонта яъне ки люксай техпаспорт дорад новостройка домай доми 6 этажа дар шашумаш қарор дорад. хона бо тамоми чизи чораш ки ҳама чи ремонтош замонаҳӣ ҳамаш условиёш 100% аст. нархи квартира мега 279500 сомонӣ ҳамин хел нархша мондиам бо муомила дорад 279500 сомонӣ ҳамин хел нархи квартира савдо дорад. люкс ремонт кардагӣ аст яъне ки одамои коргара мегӯяд илтимос мегӯяд беҳуда занг назанед фақат харидори аниқ омада мегӯяд бинен муомила мекунед фақат харидори наличӣ ва сумуш наличӣ марамад дига маълумотша гирем. мегзарем ба наҳум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи дар шаҳри бохтар шаҳри хурохотеба территорияи кирифтане ки нагуфтанд ки кирифи чандумша нагуфтия тарафи кириф назди ҷамоатда 5 сотиқ масоҳат замин дорад ки 4 дар хонаҳои барак кардагӣ аст ки тайёр якта бараш дар ошхона ҳоҷатхона ҳамон ва дарахтҳои навниҳол ва гирдаш маҳкам обсвеч ҳам ҳаст. хоб тарафи кириф назди ҷамоат гуфтагӣ аст соҳибшон дар они хонаҳо мега ремонт доранд содаста хонаҳои барак 4 дар хона тайёр нархаш мега 190 бо муомила мекунед омада мега аз пеш ки аз пеш омада бида мега мақултон шуд мақсад ки нархша мега арзон мекунем бе ниҳоят мегад срошна мега заруле сум дакура мега ба ҳам хотир арзон мефурӯшем. ҳай шахсоне ки агар хонахара бошед аз территорияи кириф шаҳри бохтар мақсад маромад занг занед бештар маълумотша аз фибашон гирем. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри душанбе дар райони фирдавсӣ дар кӯчаи борбад яъне ки ҷои хуб дар мега территорияи фирдавсӣ наздикиҳои бозор мактаб ва дигар чизо пеши масҷид. духонага квартира аст ки дар чорум ӯшӯна қарор дорад 50 квадрати метр бо об све таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кухонӣ дорад пеши чойхонаи мардон гуфтагӣ аст соҳиби лаби роҳ дай ҳамаи намуд троллейбус ҳамаи намуд сам маршрут дора фирдавсӣ песи масҷид ва дигар чизо дар наздикииш. хона ремонтшам хай ремонтои хуб аст дом аст ки дом аз берун авсфратош аст ва поини домда мақсад мағоза дигар чизои лозимиам ҳаст. нархи квартира мега 335 та бо савдо дорад ба пеши хона мега лабои намуд маршрут мегзарад ҳама чи дар наздикиша дута садик мактаб бозорҳо ва парк дигар чо дар наздикиша. рақамошо дар мегафон кор мега шахсоне ки мехаред маромад занг занед. мегзарем ба 11 квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ аст аз территорияи ваҳдат дар пеши бозорчаи гулистонда. духонага квартира аст ки дар сеюм ӯшӯна қарор дорад 58 квадрати метр бо све таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кухонӣ ва ремонтҳои замонавӣ кардагӣ аст. шаҳри ваҳдат пеши бозорчаи гулистон лаби роҳ яъне ки ҳама чи дар наздикиша. хоб дигар маълумотҳои пурраш нест хай бо шахсоне ки мехарем бо занг зада пурсед. нархи квартира мега 267000 сомонӣ аст бо арзон мекунам ва шахсоне ки мехаре инами рақаму мегафони соҳибшона 24 соат кор мекунад. дар комментария бисёр одамо хоҳиш карданд ки аз ваҳдат квартира монем баъри шумо квартираи озодона ва дурӯшам бениҳоят кушода 58 квадрат и проекти сехонага гӯё мешавад барое ки ҳамин духонаго фақат 44 35 мешаванд иҷа 58 та дурӯш кушодааст. ин ҳамин рақам мегафон шуда нашуд сумуш мега бо арзон мекунем метавонем ки маълумотҳои пурра ва аниқча аз рақамошон гирем. мегзарем ба 12 хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри ҳисор дар ҷамоати уртабӯз яъне ки шаҳраки шарора шаҳраки уртабӯз дӯстон азиз дар ҳаминҷа хона қарор дорад 6 сотиқ замин маҳсул дорад ки якта времика кардагӣ аст ки боз як камаз қум як камаз шебен амхели маҳсулотҳои сохтмонишам ҳаст.
дар комментария бисёр хоҳиш кардам ки аз территорияи шаҳри Ҳисор яъне ки замин ё ки хонаи арзон монем. нархи ҳамин замин бо сохтмонош 73 000 сомонӣ аст. Бо арзон мекунем мегӯяд соҳибаш омада бинен. 6 сотиқ замин, як временка бо шебен қома мехед чиё дорад. Замини ҳаво гирд ва нашта полни одамо зиндагӣ дорам. 73 000 сомонӣ нарх шавемека бо савдо дорад. Кадом метавонед мехаред марамат занг занед. Дӯстони азиз, ин буд навори имрӯзаи мо. То видеои оянда.